давоми 10 рӯзи охир аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлати автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ баҳри ба эътидол овардани вазъи садаманокӣ ва коҳиш додани шумораи қоидавайронкунии дағали ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёт тибқи нақша чорабиниҳои таҳризишуда як қатор амалиётҳои муштарак доир гардид ки мақсади асосии он танҳо беҳбуд бахшидани бехатарии ҳаракат дар роҳ ва ба эътидол овардани вазъи ташвишовари ҳодисаҳои роҳнақлиёт арзёбӣ мегардад. мусаллам аст ки бо назардошти рушди ҷамъият афзун гаштани аҳолӣ ва зиёдшавии шумораи воситаҳои нақлиёт талабот ба таъмини бехатарии ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо ташкили назорат ва ҳолати техникии истифодаи дурусти нақлиёт ва баландбардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракат низ меафзояд. гарчанде аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо чорабиниҳои мақсаднок оиди пешгирии қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ пайваста баргузор мегардад, вале ҳамоно ба мушоҳида мерасад ки бархе аз ронандагон талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар намуда воситаҳои нақлиёти худро дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ идора менамоянд. масалан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш 6666 мм02 азимов мухбиралӣ акбаралиевич сокини деҳаи чорбоғи шаҳри истаравшан воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш 6666 мм02 ки ба шаҳрванд O'runov Po'latjon Yo'ldoshovich тааллуқ дошт дар ҳолати мастӣ идора намуда аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт гардидааст. ҳамчунин ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla рақами қайди давлатиаш 4174 мм02 Музуллоев Наврӯз Қаюмович сокини деҳаи Боғикалони шаҳри Истаравшан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ГАЗ-53 рақами қайди давлатиаш 6492 Киот-02 Собиров Мақсуд Ибодуллоевич сокини деҳаи Вогати шаҳри Истаравшан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш TG4455 Нурматов Фарход Юлдошевич сокини ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Deo Damas рақами қайди давлатиаш 2273 KV02 Деҳқонов Аҳмадҷон Валиевич сокини ҷамоати Шарипови шаҳри Конибодом ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Deo Labo рақами қайди давлатиаш 8918 NM02 Ҳасанов Ильёс Исломҷонович сокини ҷамоати Исписори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати номбаршудагон аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқивайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷоӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. ҳамзамон дар давраи зикр гардида 23 ҳолати идора намудани воситаҳои нақлиёт беҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. масалан шаҳрванд Қулиев Шералӣ Насриллоевич истиқоматкунандаи деҳаи чорбоғи шаҳри Истаравшан воситаи нақлиёти тамғаи Deo Tico рақами қайди давлатиаш 6908 OS02-ро бе шаҳодатномаи ронандагӣ идора намудааст. ё худ ноболиғ Муллобоев Абдусалом Абдулакимович истиқоматкунандаи маҳаллаи 28-уми шаҳри Хуҷанд хонандаи синфи 6-уми гимназияи 1 шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 4244 NN02 ки ба бобояш тааллуқ дошт бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора намудааст. нисбати номбаршудагон аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ парвандаҳои маъмурӣ бо дастрасии моддаи 336 қисми 1 Кодекси ҳуқуқивайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шудааст. дар умум давоми 10 рӯзи сипаришуда аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ 10317 адад қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуданд ки аз онҳо 9 ҳолати идории воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳ хира карда шуда ки муҳлати иҷозатномаи сиёҳшишаашон гузашта 38 ҳолати идории воситаҳои нақлиёт бе рақами қайди давлатӣ 812 ҳолати саривақт нагузарондани воситаҳои нақлиёт аз муоинаи солонаи техникӣ 1213 ҳолати риоя накардани қоидаи интиқоли одамон ва 320 ҳолати қоидавайронкунии пиёдагардон ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. ба низом даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо таҳти назорати доимии масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ қарор дошта баргузор намудани рейду чорабиниҳо дар ин самт идома хоҳад ёфт. бо пешниҳоди гузориши мазкур низ роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилоят мехоҳад ки пеши роҳи чунин қоидавайронкуниҳо дар ҳудуди вилоят саривақт гирифта шуда сатҳи маърифатнокии ронандагони воситаҳои нақлиёт баланд бардошта шавад.